салом алайкум ҳазрат, умедворам ки ҳама каса хубен. Иштияки сари ҳоле ва мо имрӯз як навори бениҳоят ҷолиб дорем, як навори бениҳоят аҷоиб. ин навор бисёртар барои нафарое ки телефонҳои Samsung истифода мебаранд дахл дорад. ва ҳатман видеои оянда дар ҳамин хелаки фишкаҳоро дар дигар маркаҳои телефонҳо ҳам навор мекунем, пешкаши шумо мекунем. ба ҳамин хотир видеоро ҳатман дастгирӣ бикунед, каналда подписатсия бикунед, лайку комментарий нависондана фаромӯш накунед ва комментарийда ҳатман банависонед ки бо дар чӣ маркаҳои телефонҳо оянда дар ҳамин хелаки наворро пешниҳоди шумо бикунем. гапу чапа кам мекунем, рафтем. қисса кӯтах бародарои азиз. масалан мегирем ки ҳамин телефони дасти шумо ҳозир дар ин момент шумо ҳамин телефон қади ягон кори важнеро анҷом додисте ва ҳамин моменте ки шумо ҳамин корро кардисте, ҳамин корро анҷом додисте, як одами важни, як одами даркори зарури шумо дар ҳамин момента дар WhatsApp ё ки дар Telegram ягон чӣ менависона, шумо ҳатман бояд сообщение вая бухонед, ҷавоб битие. масалан мегирем ки ҳамин нависон, шумо ҳамна ҷавоб битие. не ки шумо наметонед ки ҳамин коре ки кардисте ҳамин кор баромада, имконият нест, имконияти баромадан масалан нест, ё имконият ҳаст хатона намефора ки ҳаминро маҳкам кунед ва уҷад рои ҷавоб битие. барои ки ҷада мумкин ягон чизи ҷолибай, мумкин ягон кинои хеле бениҳоят аҷоиб тамошо кардисте, намефора ки мақсад перерив кунед, маҳкам кунед киноро, далши байда ҷавоб битие. ин момента чӣ кор мекунем? ин момента шторкаро поён мекунем, даже намебуроем, ва ҳамон ҷое ки буд намебуроем, шторкаро просто поён мекунем. бародаро гирем ки ана ҳамин сообщение ҳамон одами важни болош дар ҳамин хел лағат мекунем, меистем. иҷада мебурояд ки перетащите сюда, чтобы открыть. хоб чӣ хеле мебинем бародаро, воля экрани телефони мо 2 тақсими баробар шуд. масалан болошда мо метонем одам хати переписатсия кунем, ҷавоб битием, дальше метонем маҳкам кунем видеомона ё ки киномона ё ки кори даркоримона заруримона ҳатман давом битием. шояд ин фишкаро бисёри одамо бидонанд, леки ҳастанд одамое ки намедонанд. ба ҳамин хотир фикр кардем ки ҳаминро пешкаши шумо бикунем, шумо ҳам бинед масалан ҷолибай, хушрӯай ва худам маъқул шид. ба шуморо маъқул шудагӣ боша, ҳатман каналда подписатсия бикунед, лайк, комментарий нависондана аёд набироре ва ҳатман агар актив нишон додем, мо дигар наворҳоро синемат мекунем, пешкаши шумо мекунем, дигар чизои ҷолибам нишонтон медиҳем. ҳатман бародаро, боқи худо нигаҳдор дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.